имрӯз тавассути намоиш ба яке аз дарёҳое сафар мекунем, ки манбаи асосии истеҳсоли барқ, обёрӣ ва таъминоти хоҷагии халқ аст. дарёи вахш. маънои вожаи вахш боланда, фазоянда аст. вахш аз даврони бостон сарчашмаи аслии омударё шумурда мешуд. он яке аз калонтарин шохобҳои омударё буда, аз қисми шарқии қаторкӯҳи олой дар масофаи 524 километр ҷорӣ мешавад. ҳавзаи дарёи вахш 39100 километри квадратӣ мебошад. шохобҳои калонтарини он аз қаторкӯҳи паси олой сар шуда, дар саробаш номи карсуру мегирад. дар қисмати шарқӣ ба сурхоб дарёи хингоб якҷоя шуда ба худ номи вахшро мегирад. дарёи вахш дар байни дигар дарёҳои ҷумҳурӣ хусусиятҳои махсус дорад. давраи серобӣ моҳҳои июн-июл мебошад. оби он ҳамеша каму зиёд мешавад. дар як сония 836 метри мукааб об ҷорӣ мешавад, ки ин ба 20.4% сарфи солона баробар аст. давраи камобии он ба моҳҳои декабр, январ, феврал ва март рост меояд. дарёи вахш яке аз дарёҳои аҳамиятноктарини Тоҷикистон буда, барои обёрии заминҳои пахтакор ва дигар зироатҳои водии вахш мавриди истифодаи васеъ қарор мегирад. аз лиҳози иқтисодӣ дарёи вахш барои рушди қувваҳои истеҳсолкунандаи Тоҷикистон мавқеи бузург дорад. дарозии ин руд 786 километр, паҳноии ҳавзаи обхезаш 39100 километр, миёнгини гузашти обаш бошад 156 метри мукааб дар як сония аст. оби ин руд барои обёрӣ дар пахтазорҳо ба кор меравад. дарёи вахш манбаи нерӯи барқӣ хеле бузург аст. ин дарё бо якҷоягӣ бо дарёи панҷ зиёда аз 75% захираи нерӯи барқи ҷумҳуриро ҷамъ намудааст. мавҷудияти релеф, маҳаллу иқлими хоси минтақа яке аз сабаби асосии серобию тезобии дарёи вахш гардидааст. чунин шароит имкон фароҳам овардааст, ки аз 1 километр маҷрӯи вахш тақрибан 13000 киловатт нерӯи барқ ҳосил карда шавад. дар дарёи вахш то ҳол чунин нерӯгоҳҳои барқии обӣ сохта шудаанд. дар нерӯгоҳи барқии оби сарбанд 3 гидроагрегати иқтидорашон 45000 киловатт ва 3 гидроагрегати иқтидорашон 35000 киловатт насб карда шудаанд. иқтидори умумии муайяншудаи нерӯгоҳи барқии оби сарбанд 240000 киловаттро ташкил медиҳад. ду агрегати аввалини нерӯгоҳ соли 1962 ва 4 агрегати дигар соли 1963 ба кор даромадаанд. дар нерӯгоҳи барқии оби шаршара 2 гидроагрегати иқтидорашон 10800 киловатт ва 1 гидроагрегати иқтидораш 8350 киловатт насб карда шудаанд. иқтидори умумии муайяншудаи нерӯгоҳи барқии оби шаршара 29950 киловаттро ташкил медиҳад. нерӯгоҳ соли 1959 ба кор дароварда шудааст. дар нерӯгоҳи барқии оби марказӣ 2 гидроагрегати иқтидорашон 7550 киловатт насб карда шудаанд. иқтидори умумии муайяншудаи нерӯгоҳи барқии оби марказӣ 15100 киловаттро ташкил медиҳад. нерӯгоҳ соли 1964 ба кор дароварда шудааст. дар нерӯгоҳи барқии оби бойғозӣ 4 гидроагрегати иқтидорашон 150000 киловатт насб карда шудаанд. иқтидори умумии муайяншудаи нерӯгоҳ 600000 киловаттро ташкил медиҳад.
се гидроагрегати аввалини нерӯгоҳ соли 1985 ва охиронаш соли 1986 ба кор андохта шудааст. То 1 январи соли 2010 нерӯгоҳи барқии обии бойғозӣ 54,3 миллиард киловатт-соат барқ истеҳсол кардааст. нерӯгоҳи барқии обии норак ба номи Турсун Улҷабоев. сохтумони нерӯгоҳ соли 1961 оғоз гардида, гидроагрегати нахустини он соли 1972, охиронаш соли 1979 ба кор дароварда шудааст. дар нерӯгоҳи барқии обии норак 9 гидроагрегати иқтидори лоиҳавиашон 3000 киловатт насб шудаанд. иқтидори умумии муайяншудаи нерӯгоҳ 3000 киловаттро ташкил медиҳад. нерӯгоҳи барқии сангтуда 1 иқтидораш 670 мегаватт ва қудрати истеҳсолиаш 2,7 миллиард киловатт-соат дар як сол аст. сохтумони нерӯгоҳи барқии обии сангтуда 1 соли 2004 оғоз гардида, гидроагрегати нахустини он соли 2008, охиринаш соли 2009 ба кор дароварда шудааст. нерӯгоҳи барқии обии сангтуда 1 соли 2009 пурра ба истифода дода шудааст. нерӯгоҳи барқии обии сангтуда 2. нерӯгоҳи барқии обии сангтуда 2 поёнтар аз нерӯгоҳи барқии обии сангтуда 1 дар дарёи Вахш ҷойгир шуда, бо он дар якҷоягӣ амал мекунад ва он имконияти танзими ҳаракати обро дар давоми шабона рӯз медиҳад. иқтидори 4 агрегати нерӯгоҳи барқии обии сангтуда 2 220 мегаваттро ташкил медиҳад. нерӯгоҳи барқии обии роғун. сохтумони калонтарини нерӯгоҳи барқи обӣ дар Осиёи Марказӣ, нерӯгоҳи барқии обии роғун соли 1976 оғоз гардида буд. нерӯгоҳи барқии обии роғун пуриқтидортарин иншоотҳои силсилаи нерӯгоҳи руди Вахш аз 6 агрегат иборат аст, ки тавоноии ҳар кадом 600 мегаваттро ташкил медиҳад. нерӯгоҳи барқии обии роғун бо иқтидори 3600 мегаватт, беш аз 17 миллиард киловатт-соат калонтарин нерӯгоҳи барқии обӣ дар минтақа хоҳад буд. ин рақам нисбат ба иқтидори истеҳсоли нерӯгоҳи барқии обии норак 1,5 баробар зиёд мебошад. 16 ноябри соли равон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон агрегати якуми нерӯгоҳи барқии обии роғун ба кор дароварда шуд. хулоса дар дарёи Вахш бо мавқеи ҷойгиршавӣ ва аҳамияташ барои хоҷагии халқи кишвар ва минтақа назир надорад.